аломатҳои огоҳкунанда. Расми 1.8 танзим бо чароғаки роҳнамо яъне светофор. Чароғак дар ҳақиқатан ихтирооти беҳтарини рӯи замин аст ки сатҳи бехатариро дар роҳ чанд карата баланд мебардорад. Ин аломат огоҳкунанда буда ронандаро огоҳ мекунад ки аз пеш чароғаки роҳнамо аст. чароғак дар куҷо монда мешавад? Дар чороҳа, круговой, гузаргоҳи пиёдагард, роҳҳои оҳан ва ғайра. Вале ин аломат бошад бисёртар дар маҳаллаҳои аҳолинишини хурду роҳҳои ноаён мегузоранд. Барои он ки ронанда бо суръати мӯътадили худ рафта метавонад чароғакро набинаду суръаташро сари вақт танзим карда натавонад. Одатан ҳангоми наздикшавии сарҳадҳои маҳалла ё дар атрофи гардише ки чароғакро дидан маҳдуд аст мегузоранд. аломат дар масофаи 50-100 метр дар маҳаллаҳои аҳолинишин ва 150-300 метр берун аз маҳаллаҳои аҳолинишин гузошта мешавад. Ба аломат нигаред. Шакли секунҷа дораду дар дохилаш чароғак ҷойгиру гирду бараш ранги сафед аст ки дар як хел ҳолатҳо метавонад ранги зард шавад. чароғак бо ранги сафедаш доимӣ аст, вале бо ранги зардаш бошад муваққатӣ аст. ҳолатҳое мешаванд ки дар роҳ аломат ҳам бо чароғаки зард асту ҳам бо сафед ки онҳо метавонанд зидди якдигар бошанд. дар ин маврид шумо бояд чун қоида муваққатиашро дар назар гирифта мувофиқи он кор кунед. боз метавонад чунин шавад ки шумо аломатро мебинеду вале меравед чароғак кор намекунад. дар чунин вазъият шумо бояд ҳамчун қоида агар роҳи чороҳа бошад ҳамчун аломати чороҳаи нобаробар амал кунед ё агар ягон аломати афзалияти дигар дошта бошад онро аҳамият диҳед. инчунин роҳи гузаргоҳи пиёдагард бошад шумо бояд ба онҳо бе чуну чаро роҳ диҳед.